ҳамҷиёрони азиз, мо мана дар ҳам боғчаи профессор қарор дорем. Боз аз шафтолуҳо мо навор гирифтем. Ман дар ҳаминҷо як 20 намуди шафтолу доштааст ва ман ҳозир метонистам бо як бор дига аз муаллим пурсида гирифтем. Тарбияи шафтолуро бо роҳи косагине, шакли буришаш косагине, шакли буришаш манақе дар наздики кунда гирифтани мева. Ина бинед ки мана дар наздики кунда шафтолуаш қадар 6 метр бо зина поя мечинанд. Мана кунда ҳаст ку навда аз кунда дур нарафтааст. Мана бинед ҳар як 50 сантиметрда буридагӣ ҳастанд, навдаҳои навзадагӣ аст ва мебандад. Мегӯянд шафтолу пир шуд, пиршавӣ надорад шафтолу. Ҳар сол ки буред шафтолуатонро, шумо ҳар сол ёш мекунед, ҷавон мекунед шафтолуатонро. Мана ин як навди буриши дигар, яъне коса шакл нею рост бинед. Ҳар як 2 метр да якта шинондагӣ, 2 метр, тахминан 2 метр, не 2 метрам кам, 1 метр ин тарафаш 1 метр ба шинондагӣ бинед. Чӣ хел буриданашро ёд гирифтам ман. Хай худо хоҳад ҳамаинро мо дар Тоҷикистон рафта сола сол татбиқ мекунем, то ин ки Тоҷикистони мо ҳам соҳиби боғҳои беҳтарин шавад. Мана ин шафтолу ба тарзи 1 метр шинондам. Такпайвандаш ҳамун дона ҳаст. Дона ҳаст, лекин инро ки сахт ҳар сол мебуранд, бемалол шафтолуҳои беҳтарин метиҳад. Сар то гӯш намебандаду ба қадри зарурӣ дар корӣ мебандад ва бениҳоят қимат. Дар паноҳи худо бошед.